асҳар маҳмуди 16 сола 6 амалиёти ҷарроҳиро пушти сар кардааст, вале дарду алам ӯро раҳо накардаву ҳаргоҳе ки қадам мегузорад дар хотири ӯ даҳшати 1 соли пешро тоза мекунад. मुझे क्लास के दोस्त बहुत याद आ रहे थे हमें और वो ҳамсинфонамро хеле ёд кардаам ва ҳамла ҳам дар гӯшаи хотирам боқӣ мондааст. ҳар гоҳе ҳаёҳӯеро мешунавам, маро тарс фаро мегирад. 16 декабри соли 2014 вақте толибони силоҳбадаст болои мактаби зери назорати низомиён дар Пешавар ҳамла карданд, асҳар аз 8 ҷойи баданаш ҷароҳат бардошта ба бемористон интиқол ёфт. ин даҳшатбортарин ҳамлаи террористӣ дар таърихи Покистон буд ки бар асари он 122 хонанда ва камаш 20 муаллим кушта шуданд. қурбони хурдтарини ин ҳамла як духтари 6 сола буд. ҳангоми ҳамла Зулфиқор Аҳмад дарси риёзиётро таълим медод. замоне ки ҳамла шурӯъ шуд, ҳамаи хонандагон мисли чӯҷаҳо дар назди ман ҷамъ шуданд, вале ман натавонистам кореро анҷом диҳам. беш аз 10 нафар аз шогирдони Зулфиқор Аҳмад ба ҳалокат расиданд. худи ӯ бо дасти захмӣ ва тири толибон то охири умр ин даҳшатро фаромӯш нахоҳад кард. ҳар рӯз онҳо чанд дафъа ба ёдам меоянд. мо ҳамроҳ будем. онҳо бароям мисли фарзанд буданд. онҳоро дар пеши чашми ман куштанд. ман хеле азоб мекашам. ҳамла соати 10:30 шурӯъ шуд. 6 толиби силоҳбадаст бо либоси низомӣ мошинашонро тарк конданд то таваҷҷӯҳ ба дигар тараф ҷалб шавад. сипас онҳо ба 2 гурӯҳ тақсим шуданду яке болои синфхонаҳо ва дигаре болои толори конфронс оташ кушод. дар толор камаш 100 кас ки ба дарси кӯмаки аввалияи тиббӣ ҷамъ шуда буданд ба қатл расиданд. алихон ҳам дар толор буд. ман медонистам ки дар ақиби толор ҷои пинҳоншавӣ нест. ман ба пеш давидам. вақте 2 тир ба танам бархӯрд, афтидам. дар назди саҳна мардуми зиёде ҷамъ шуда буд ва аз ин рӯ террористон поён фаромаданд. тирпарронӣ давом дошт ва боз як тире ба дастам бархӯрд. силоҳбадастон дар идораҳои маъмурии мактаб ҳам чанд тани дигарро ба қатл расонданд, вале баъд дар тирпарронӣ бо сарбозони артиши Покистон ҳамаи онҳо кушта шуданд. як сухангӯи толибон иброз дошт ки ҳамла болои аъзои оилаи низомиён посух ба амалиёти артиши Покистон дар вилояти Шимолӣ Вазиристон аст. дар ин ҳамла Фалакноз Дурронӣ 2 фарзандашро аз даст додааст. ӯ мегӯяд лаҳзае ки ҷасади Сайфуллоҳи 14 соларо дар бемористон пайдо кард, барояш хеле сахт буд. тир ба дилаш расида буд. дигар ҷойҳои баданаш захм надоштанд. ман нола мекардам. баъд аз ин ҳамла мақомоти Покистон толибони ҷангҷойро маҳв карданд, аммо дарду алами оилаи Дурронӣ аз байн нарафт. шавҳари Фалакноз Таҳсинуллоҳ мегӯяд мактаб гунаҳгор аст ки таъмини амниятро ҷиддӣ нагирифта буд. маъмурияти мактаб масъул аст. фарзандони мо аз сабаби бетаваҷҷӯҳии онҳо кушта шуданд. баъзе волидон аз тафтиши давлатии ҳамла қаноатманд набуда таҳдид мекунанд ки дар маросими тарҳрезишудаи ёдбуди қурбониҳои ҳамла иштирок нахоҳанд кард. аммо Асҳар Маҳмуд дар ин баҳсҳо шарик нест. ҳоло ба имтиҳони навбатӣ омода мешавам. асҳар бовар дорад ки ҳолаш беҳтар хоҳад шуд ва ин фоҷиаро пушти сар карда ҳаёти орому осудае дар пеш хоҳад дошт.